сазовор ва бо баҳрабардории даҳҳо иншооти таъйиноташ гуногун истиқбол гирифтани санаи таърихии миллат 35-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҳадафҳои асосии сокинони ноҳияи 5 ба ҳисоб меравад. ба иттилои масъулини бахши меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, то ин санаи барои мардуми кишвар воқеан ҳам муҳиму таърихӣ ифтитоҳи беш аз 232 иншооти барои хоҷагии халқи ноҳия зарур дар назар аст. ҳидоятҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҷалби мардуми мамлакат ба корҳои ободонию созандагӣ ва сабзу хӯрамгардонии муҳити зист боис бар он шудааст ки мардуми ободкору заҳматкаши бонанги ноҳия барои бунёди иншооти гуногун ба масъулин муроҷиат мекунанд ва эҳтимол шумораи иншооти ҷашнӣ ба маротиб зиёд шавад. сокинони деҳаи кӯҳии бағараи ҷамоати деҳоти нури ваҳдати ноҳия бо илҳом аз таъкидҳои роҳбари давлат дар самти ободонию созандагӣ тасмим гирифтанд то баҳри зиндагии хуби мардуми деҳа трансформатори иқтидораш 160 шинонида то эҳтиёҷоти мардум аз нерӯи барқ бартараф гардад. дар зим хатти обе ки аз солҳои пеш барои чорво ба ин доманакӯҳ обёрӣ мешуд, бо гузашти чандин сол дигарбора онро барқарор намуда интизор меравад бо оғози мавсими обёрӣ тариқи пойгоҳи обкаш истиқоматкунандагони деҳа ки аз 110 оила зиёд мебошанд бо оби ошомиданӣ таъмин ва аз ҳавзи омодашуда чорвои хурду калон сероб хоҳанд шуд. бунгаҳи тиббӣ сохтем, трансформатор соз кардем, сохтем, як об барои об кӯли калон кардем. насиб боша бо соҳаи оянда мактаба ният дорем бикунем. дар деҳа ин охири кор намуда сокинон бо азму талош иродаи қавӣ ва дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бунгоҳи тиббӣ иборат аз 2 ҳуҷрагиро сохта интизор меравад рӯзҳои наздик бо иштироки масъулини соҳа онро мавриди истифодаи умум қарор диҳанд. дар деҳаи бағара ҳавз соз кардастем, 5 километр окаш овардастем. тавре масъулин иброз медоранд марҳила ба марҳила роҳҳои кӯчаҳоро сангфарш намуда ҳамзамон дар доираи имкониятҳо ва дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи 5 то 35-солагии истиқлолияти давлатӣ як муассисаи таълимии дигар сохта мавриди истифода қарор диҳанд то ин эҳтиёҷоти насли наврас низ бартараф гардад.